ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, тӯли чанд рӯз аст ки дар комментарияҳо, дар WhatsApp, дар дигар Instagram, дар ин ҷойҳо бисёриҳо менависанд ки бародар Ҳабибулло ҳола ҳам интизор ҳастем кани барномаи барои Тоҷикистон пулравон кардан. дӯстони азиз, дар ин видео ба шумо як барномаеро, як чанд маълумотҳои дигареро ба шумо медиҳам ки бисёр барои шумо зарур аст ва умедвор ҳастам ки бароятон хуш меояд ва мо бо бародарон ҳамсӯҳбат шуда як системаеро ба шумо пешниҳод мекунем ки шумо метавонед ягон маблағ расход накарда кори хайр кунед. ин чӣ гуна мешавад? ҳатман дар давоми навор шумо инро мебинед. ҳоло бошад мехостам ки сарпарасти шабакаи голос мигранта ширкати даворо ба шумо пешниҳод бикунам якду маълумотҳоеро оиди ин шабака, ин ширкати даво дар YouTube шабакаи худро дорад ки даво маркетинг ном дорад ва ба наздикии бачаҳо оиди як мавзӯи муҳим ки як беморие ки бисёри муҳоҷирон фақат ба ин ҷо занг зада мепурсанд ки падарам ба ин беморӣ гирифтор аст, модарам гирифтор аст, баъзеҳо оилаҳошон ба ин бемор гирифтор аст, баъзе бачаҳо худашон ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастанд. оиди ҳамин беморӣ дар шабакаи даво маркетинг навори нав баромад ки шумо дидагӣ нестед. ман наворо дар ссилка мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед ва ҳамчунин дар ин ҷо розыгриши телефон рафта истодааст, дар омада иштирок кунед, шояд телефон насиби шумо гардад. ва ҳамчунин доруҳои беҳтарин аз Миср, Арабистон, аз Малайзия, Турсия, аз тамоми ҷо вардагӣ ҳастанд ки метавонед хайрдорӣ кунед ба рақамҳое ки ҳам занона ва ҳам мардона ҳаст. занг занед ва муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба мақсади асосиамон. барномае ки ман ба шумо мехоҳам пешниҳод кунам, барномаро худи бародарони тоҷикамон фикрашро кардаву ҳаминро ба шумо пешниҳод карданиянд ва ҳангоми ки мо ҳамсӯҳбат шудем ба онҳо мо як чӣ маслиҳат кардем. вақте ки шумо аз ин барнома истифода мебаред, фоидаҳое ки ин бародарҳо ба даст меоранд, аз ҳамин фоидааш як миқдорашро хайр мекунанд. яъне ки чӣ гӯям, бо ташаббуси шумо, бо сабаби шумо шуда бачаҳо соҳиби фоида мешаванд аз корҳои шумо ва аз сари фоидаи худ хайр мекунанд дар корҳои ҷамъиятие ки дастаҷамъона муҳоҷирон иштирок мекунанд. масалан ягон касро табобат мекунанд, ягон касро ягон хеле ёрдамҳои молӣ мекунанд ва маслиҳати мо ҳамин гуна шуд. ин барномае ки ман мехоҳам ба шумо пешниҳод намоям, барнома барои равон кардани пул ба Тоҷикистон нест. мо инро ҳоло ҳам кофта истодаем. ин барномаро мо хостем Юнистримро ба шумо пешниҳод кунем, вале як-ду рӯз шуд ки барои Юнистрим бачаҳо аз болои Юнистрим шикоят карда истоданд ки ба ин ҳам аллакай нашуда истодааст, яъне Тоҷикистон пул равон кардан ба Юнистрим қин шуда истодааст. вале мо кофтукова карда истодаем ки як барномаи мисли Золотая корона бошад ки осон, чӣ хеле ки то ин вақт буд ку ҳамин хел ва ҳатман худо хоҳад ки ёфт шуд. барои ҳар як кор сабр дар кор, тоқат дар кор. то ҳол ҳастанд чанд барномаҳои роҳҳояш ки каме душвор аст, вале бачаҳо ҳоли равон кардан гирен. масалан бо воситаи корти миллӣ гирифтан, корти эсхата гирифтан ва тариқи Сбербанк равон кардан максимум дар он ҷо намедонам 200 сум метиҳад ё ки 400 сум метиҳад. як муҳоҷир агар пули бисёрам ки бидиҳад, тариқи банкомат гирифта намешавад. ящики банкомат мана ҳамин қадар аст. масалан фарз кардем, агар як муҳоҷир ба хонаашон 40,000 рубл равон кунад, як падари вай рафтан банкомата холӣ карда меравад. ин камтар намешавад. банкомат ҳама вақт бо пул таъмин карда наметавонад муҳоҷиронро. аз ҳамин хотир корт барои мо камтар ба шумо маслиҳат доданаш дуруст наомад. аз ҳамин хотир сабр мекунем. ягон системае мисли Золотая корона ки код бидиҳад ва рафта аз даруни банк тариқи вай ҳамон касса пулро бигиред. барномае ки ба шумо пешниҳод менамоям, барнома барои хайрдорӣ намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ аст ки бисёри муҳоҷирони моро мутаассифона мо зудбовар ҳастем, моро зуд фиреб мекунанд. соли гузашта ба ман 20 нафар занг зад ки бародар Ҳабибулло як авиакасса буд, тариқи ҳамин блогерое ки тоҷик ҳастанд реклама кардагӣ буданд. мо вай блогерро бовар доштем, мо рафтем билетҳоро харидем. вақте ки ӯ билетфурӯш моро фиреб кард, аз аэропорт моро гарондан барои фаршӣ будани билетҳоямон. мо авиакассаро рафтем маҳкам аст ва ин бародари блогере ки мо реклама кардагӣ буд, ба ин занг задем. ин ҳам мегӯяд ки ман намешиносам, мана ҳаққама дод 5,000 рубл, намедонам чанд қа, ман реклама кардам.
ман бародари чигал гуфтанӣ нестам, чунки шояд ду вақт нав блогер буд ва ин аввалин шатае буд ки вай хурд, шояд вай дигар ин коро намекунад. Вале шикоятҳо бисёр аст. вақте ки айкасса билет мехарем, намедонем ки ӯ қимат аст ё арзон аст, компютер дар пеши вай аст, дар назди шумо нест. барои ин хотир ба шумо як барномаеро пешниҳод карданиам, ки билетҳояш нисбати ҳамаи ҷо арзон аст ва ин барнома худаш ба шумо билет намефурӯшад. чиқадр ки шумо Яндекс медароед, Google медароед ва поиск мекунед, билетҳоро мебарояд. баъз ҳар як ҳеваи даромада мебинед инаш чанд сум, ваяш чанд сум. ҳамин барнома ҳамин корро аз тани шумо мекунад ба ҷои шумо. ҳамин чанд та авиакасса аст ки дар ҳамин рӯз билет мефурӯшад. инаш чанд сумаш, ваяш ҳамаша ба шумо пешниҳод мекунад ва шумо дилхоҳаша интихоб карда аз он ҷо билети арзонро харидорӣ мекунед. ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки ин чӣ гуна аст. ва ҳоло ман записи экранро сар метиҳам, якҷоя мебинем ки чӣ хел мешавад. хуб дӯстони гиромӣ, дохили телефон шудем ва дар ин ҷо менависем, аллакай ман як бор поист кардам, баромадааст Fly Sky. ба забони англисӣ масалан манам хел Fly Sky менависем ва болояш зер мекунем. барнома зуд кушода мешавад ва аз ман навистагӣ ки открит. вале дӯстоне ки ҳоло нав якум бор скачат мекунанд, скачат мебаранд. ин як чизи оддӣ аст, хай шумо фаҳмидед. инро мо скачат мекунем, ба пас он открит. мана кушода шуд. дӯстони азиз, бисёр простой аст, осон аст, сода аст гӯем ҳам. дар боло мо интихоб мекунем шаҳри Москавро, масалан агар мо аз Москав ё ки чи аз Санкт Петербург, аз куҷое ки набошад интихоб мекунем ва дар поён масалан Душанберо. душанбе дигар чиз дорад. инҷо мо санаи рӯзро интихоб мекунем, масалан 14, 13 фарқ надорад, декабр. ва агар мо билети баргашт туда и обратно гирифтанӣ бошем, дар ин ҷо дата возвращения ини чоркунҷа ба ҳам ягон дани мемонем. агар лозим набошад инҷоро чақа намешавем. ва бибинед ки дар ин ҷо пассажире ҳаст. агар нафарон ки бо фарзандонашон ҳастанд, дар ин ҷо метавонанд кӯдакҳоро ҳам қайд кунанд. аз 2 сола то 12 сола дар ин ҷо 1, 2, 3, 4 чанд нафаре ки бошад мемонем. ва кӯдаконе ки то 2 сола ҳастанд, масалан 1 нафар мемонем. агар набошанд ҳамашро 0 мекунем ва 1 нафар худи танҳо бошед. гатов искат билет. хуб, каме сабр мекунем то ин ки барнома аз тамоми авиакассаҳо ҳамин рӯз билетҳое ки доранд кофта ва ҳамаи авиакассаҳоро ба он пешниҳод мекунад ва мо дилхоҳ авиакассаро интихоб карда билети ӯро мехарем. масалан бибинед ки ҳоло аз ҳама билети арзон дар ин ҷо бибинед календар, яъне мо рӯзи 14-ро интихоб кардем ва боз дар ин ҷо примерно хеле прогноза метод дар рӯзи 15 қиматтар будааст, дар рӯзи 16 боз каме арзонтар будааст. мебинед 11, 12, 13, 14 арзонтар будааст. инаш ҳам як хубии барнома аст ки ба мо мефаҳмад кадом рӯзҳо арзон аст, кадом рӯзҳо қимат аст. ҳоло ба мо аз ҳама арзонтараш Урал. бо ширкати Урал парвоз кардан 14167 рубл, болояш зер мекунем. бубинед ки ҳоло мо билетро аз ҳама арзон аз сайти купид билет на City Travel. ҳаминро агар мо 3 нуқтаи болоро зер кунем, нархи дигар ширкатҳоро ҳам ба мо пешниҳод мекунад. ягон 20 рубл, 30 рубл, 100 рубл қиматтар. ва шумо кадом ширкатеро ки сахт бовар доред аз амон мехаред. вале гуфта намояд ки ҳамаи ҳамин City Travel, Tickets Travel, купи билет.ру, билетик айро, суперкассаро, амино ҳамаашон ино як отзуфҳои беҳтарин доранд. ино як авиакассаҳои номдори калони ҳастанд ки тамоми имрӯзҳо миллион нафарҳо аз ин ширкатҳо билет мехарад. хоб, масалан мо дидем ки соати 23:00 парвоз мекардааст ва соати 3:20 дар Тоҷикистон. бибинед, ин через Челябинск аст, через посадка. агар шумо нахоҳед ки через посадка бошад, метавонед аз ин ҷо мана ин се хатхате ки мебинед аз бари боло филтр аст, зер мекунем. камтар болотар рафта мана ин пересадки хоҳем 3 мекунем, хоҳем 2 мекунем, хоҳем 1 ё ин ки 0 мекунем. умуман билет бояд бе пересадка бошад ва бибинед филтр. бубинед 18000 рубл шуд, 18699 рубл. яъне ки прямояш қиматтар будааст, через пересадка арзонтар будааст. болояш зер мекунем. ин билет аз сайти aerotour.aero. хоб,
мана инаш промои будааст. 11:50 рӯзона парвоз, 17:50 бегоҳӣ дар Душанбе. Купид билет. Мана ин барнома моро ба ҳамин сайти, ба ҳамин сомонаи ҳамин компания Аэротур партофт. Агар назарат кунем, хоҳем аз дигараш мехарем. Масалан, ина Душанбе 24. Ана ин сайти тоҷикияш будааст. 699 рубл, 18699 рубл, дар ҷо 18701 рубл. Барои 2 рубл шуда биё ширкати тоҷикии худамонро интихоб мекунем. Бигзор тоҷикон пулкор кунанд. ҳоло моро мепартояд дар сомонаи Душанбе 24. Мана мо дар сомонаи Душанбе 24 дохил шудем ва метавонем акнун билетро аз ин ҷо барои худ бигирем. 18701 рубл. дар ин ҷо бо лотинӣ ному фамилиямонро менависем. Масалан, ман аз худам менависам. агар бо ҳамаша бо капслок нависем, боз хубтар. Қурбонов, масалан, Хабибулло. Пол мужской, дата рождениеро мемонем. 13 гражданство Таҷикистан мекобем аз ин ҷо. осон аст. Ҳамин чӣ хеле ки дар одноклассники регистратсия мекунед худро, ҳамин хел аст дигар. Серияи номера ман намедонам чанд аст аз ёд, ҳамин хел менависамаш. Масалан, ман ҳамин серияи паспорти ман А, Б ва ин чизош лозим нест. вақти срок годност тамомшавиаш, срок действия, масалан то 10/12 2022 мекунем. ин тақрибан аст ҳамин хел. Как к вам обращаться? Инҷа покупатель, яъне ки одаме ки хайрдорӣ мекунад. Баъзан вақтҳо мешавад ки шумо барои падаратон мехаред, барои рафиқатон мехаред. ман худам ки ҳастам, Хабибулло менависамаш. телефонро дар ин ҷо менависем. рақамҳои телефонамонро +7 900 000 ҳамин рақам да. баъд электронная почта. Мы пришлем электронный билет на этот адрес. барое ки билети шумо бо ҳамин почта биёяд, бояд бо ҳамин почтаи худро ин ҷо бинависем. Масалан, ман почтаи худро менависам. habibjon87mail.ru. хоб, тамом. дигар ҳеҷ чиз. поён қадар мегирем. ман ин пешниҳод мекунад ки дар вақти возврат кардани билет ба шумо 1500 сум қапида мешавад. ҳамин хел поён омада, дигар ягон чизро зер накарда то поён омада ин ҷо забронировать мекунем. маъно мо забронировать кардем. бубинед, пассажиры як ҳастанд ки бошад, ҳамин хел менавиштааст. взрослый Қурбонов Ҳабибулло, пол мужской, дата рождения ҳамин хел, Таҷикистан, серияи паспорт. ҳамаашро як бори дигар тафтиш мекунем. агар хато бошад, можно вернуться и исправить. дидид чӣ хел беҳтарин будааст инҷашам. гӯё ки ҳамааш дуруст аст, давай мо продолжить мекунем. выполняется бронирование ваших авиабилет. тақрибан бронировать мешавад ва он вақте ки мо пулро намедиҳем, пас аз чанд рӯз боз возврат мешавад. аз ҳамин хотир беташвиш бошед. заказ номер 12 3 16 16 успешно забронирован. код. як бори дигар поёнтар омада, перейти к оплате. ман акнун бояд мо ин ҷо пул тиҳем. охирон ҷояш омад. дигар дар ин ҷо чӣ кор мекунем? номер картаро менависем. имя держателя карта, масалан, Хабибулло агар аз ман бошад, ин ҷо рӯз, моҳу, солашу, моҳ, дар ин ҷояш моҳ ва сол дар поён, ва дар ин ҷое ки SVS2 ҳаст, дар ин ҷо се рақами охири карта, оплатит, баъдан SMS мебиёяд дар рақами шумо. SMS-ро зада подтверждат мекунед ва ба ҳамин билети шумо дар почтаатон мебиёяд. ҳамон почтае ки шумо дар он ҷо нишон додед, дохили почта шуда билети худро мегиред. время на оплату. бубинед ки ба мо 29 минут 30 дақиқа вақт медиҳад. дар ҳамин ҳолат агар мо пулро насупорем, билет боз аз сар пурра навиштан лозим мешавад. хуб дӯстони гиромӣ, ин буд як барномае ки ба шумо пешниҳод намудам.
агар навор маъқул шудагӣ бошад, обуна шавед дар шабакаи мо, лайк монед, дар зери навор фикрҳо, андешаҳои худро оиди навор бинависед ва мисли ҳамеша дар охири видео ба ҳамаи шумо бурдборӣ, тани сиҳат ва хотири ҷамъро орзу мекунем. Худованд нигаҳбонатон дӯстони азиз.